خشلا گازین ما خونم الان تو. تاک. مردک دارد زنک ندارد. چی ندارد؟ زنک ندارد؟ یا بود دیگه. برای شما و مثل خودتون شیرینکی کلولاکی زیبایی. بله. وای داده. باره هم فریب کردگی هستید شوهرتون رو. ها. سوالتون کتاب کرگی. من بکارم ای. و ما برای شما یک تحفه ایدانه داریم از کانال توجی و تاجیکان گروپ پیش رمضان ماهی مقدس می باشد و شرکت صاف سودا محض به خاطر ماه شریف رمضان 20% تخفیف اعلام میکند. داروی الهدایه به نمود کپسولا و روغنی که حتی حبیب نورمگомедов به شما توصیه میدهد پیشنهاد مینماییم که برای نصف کردن کیر برآوردن ریش و موی سر اگر شما خراب هستید و میخواهید فربه شوید پس از داروی بتا پروتئین و گینرهای صاف سودا استفاده برید. داغ‌های سفید پوست و خوبتر کردن بینایی کمک میرساند. دستافکا به همه شهرهای روسیه در شهر مسکو و سانت پترزبورگ افیس‌های کلان این شرکت قرار دارد. از نام کانال تاجیکان گروپ مراجعت نموده تخفیف علاوگی به دست دارید. سلام عزیزانم подписчикони канали Тоҷикон груп. Инак барномаи чеҳраи ошно боз дар меҳмонии шумо. меҳмони имрӯзаи мо ҳунарманди бениҳоят хушсалиқа, ҳунарманде ки ҳамаи мо дӯсташ медорем. бо он шӯхиҳояш, бо он муносибаташ нисбати эҷодиёт, нисбати шахсиятҳо ва нисбати инсонҳо гулбаҳорҷони азизи мо меҳмони мо ҳастанд ва аз шаҳри хуҷанди бостонӣ ташриф оварданд. салом гулбаҳорҷон. саломат бошед. раҳмат. хуш омадед. ва аввалан гуфтанӣ ҳастам ки бениҳоят вақте ки бо шумо суҳбат мекунаму бо шумо он шӯхиҳои шуморо мешунавам роҳат мекунам ва фикр мекунам умрам бо дучанд дароз мешавад. саломат бошед. саломат бошед. манам инчунин бо шумо мопайкарҷон вақте ки суҳбат мекунам анамун лаҳзаҳои кино ёдам ба мебиёду. бисёр чӣ хазана ки ҷиддӣ ҳастед не ки инҷо ба ҳозир мана хандаштед. ростига зиндагӣ бо ҳаёт бо ҳар хел мешавад одамизод лекин шумо дар ҳаёт умуман дигар хел ҳастед. манам бо шумо бисёр хурсандам ки имрӯз вохӯрдем. ташаккур гулбаҳорҷон. ман медонед бисёртар вақте ки барномаҳои шуморо тамошо мекардам ва як муддате шумо дар гурӯҳи хандинкамон фаъолият мекардед ва дар он ҷо тақлид бисёр мекардед. бале. ва он тақлидҳоро яъне худатон меомӯхтед ё ки ба шумо касе кӯмак мекард? меомӯхтана ё ки касе ба шумо меомӯзонданд? ростӣ мо бисёрамон гурӯҳ кате мешиштиму маслиҳат мекардем. вақте ки ягон концертро тайёр мекардем мегуфтем киё тақлид кунем. баъд ҳама ҳамон фикрҳои худашона мегуфтанд. баъд ҳамон ягонта фикри нақш шавад ҳамон умуман агар ёдтон бошад ман мастона эргашвай тақлид кардагӣ будам. ман гуфтам ки ман дута кокул дорам. ман дута кокул дорам куртаи атласи ҳамуноба монанд дорам. биёед ҳамон мастона мешавам мегуфтам. баъд ҳамон мастона эргашва мешидем. баъд вақте ки шаблами сурайё буромад ана тумбалалай ёдам ҳаст. давайте ҳамон чиш раққосаш ман мешаваму шабнам сулаймон мешавам. гуфта хеле бисёр тақлидҳоям бениҳоят ман вақте ки корҳои шуморо мебинам аслан аз шуморо аз сулаймонҷонро роҳат мекунам ва ҳис мекунам ки чӣ қадар боз ҳам медонед ҳамон таби ман боз ҳам хубтару болидатар мешавад ва ташаккур барои ин ҳунаратон ба шумо гулбаҳорҷон. ман савол доштам оиди ана ҳамин гӯем ҳунари шумо, эҷодиёти шумо. шумо ки худ ба қавли русо мегӯянд самародак ҳастед, яъне истеъдоди худодод. шумо ки дар донишкадаи санъат
таҳсил кардаги нестед ва аз рӯи шунидам вақте ҳам то наздаш гузаштӣ ки ман чанд бор аз рӯи шунидам вақте ки бо шумо суҳбат кардам шумо гуфтед ки дар он вақто Бустон буд ё Андалеб дар Андалеб баромад кардед ва ҳамин гуна зина ба зина монда шумо як гурӯҳи худро яъне ташкил кардед ҳамин чӣ гуна яъне дар вуҷуди шумо ҳамин гӯем ҳаҷмнигорӣ яъне он яъне ҳаҷмро на ҳар кас метавонад офарад барои ман амал хусус душвор аст ин як жанри бениҳоят душвор аст вале чӣ шуд ки чӣ шуморо водор намуд ки шумо ба анамин амал хусус ҳаҷм даст занед рости ҳамон вақте ки нав ҳамин Андалебро тайёр карда будем устодамон будан Муроҷон Ёлбарсов худо раҳматӣ устоди беҳтарин будан вай кас ҳамон кас ҳамин саҳнаи мондагӣ будан баъд мегуфтанд ки Биборҷон гирёндан одамоя осон аст не ки хандондан бениҳоят душвор аст ҳам ба ҳаракат мекунӣ аввал оне ки худат бояд саҳна ба нахандӣ ту бояд ҳамихел хандонӣ ки худат ҷиддӣ истод на дар кор ки халқ хандад туя нигоҳ карда баъд ана ҳамон устода гапашон ёдам меистад ва чӣ хеле ки мегӯянд ҳамин саҳнаи ҳаҷ бисёртар ба фикрам дар хуни ман аз ин таваллуд шудагим ҷо шудагӣ чунки рӯзи таваллуди манам 1 апрел аст барои ҳамин мумкин барои ҳамон вақт уже ба фикрам гуфтае ки ҳамин бояд ҳаҷнигор шавад рӯзи 1 апрел ки таваллуд шуд аз ҳамон роддом ман ҳамаи хандондагидам моҳтака чунки вақте ки дадам ҳамон роддома мебинам дуюм фарзанд ки ман ҳастам оилаба баъд якум фарзанд духтар буд ва дуюм духтар лекин вай касби духтар гуфтагӣ не писарча шуд гуфтагӣ фиреб кардагӣ дадама баъд дадам хурсанд рафта хона коргарӯе рафта зиёфат дада ман хел писарча шуштагида хушуда кара баъд дуюм рӯзи роддом мебиён 2 апрел кани як писарча нишонте бачам кадом писарча охи писарча ман писарча шудагиш не духтарча шудагӣ вай доде ман вай ошномо ҷуром ба ҳамкором ба чӣ мегӯям гуфтагӣ ба ҳамихел писарча шудагӣ каса ҳамон таваллудхона ман ҳамихел вай ҳаҷв ба ҳамихел рафтагӣ ҳаҷв аз ҳамон вақт яъне шумо шӯхӣ карда буромадагӣ Биборҷон ҳозир аз фаҳмишам шумо дар бахши фарҳанги шаҳри Гулистон кор мекунед ва чӣ корҳои шумо дар он ҷо яъне бо ҷавонҳо ҳамкорӣ доред ёки боз ҳам бо ана ҳамон хоҳишмандоне ки мехоҳанд бо шумо дар ҳаҷм яъне ягон саҳнача офаранд яъне кори шумо ҳозир аз чӣ вобаста аст онҷо гурӯҳ ҳаст гурӯҳҳои мактаббачаҳо ки анамин чӣ хеле ки мегӯянд бисёр территория юмора буромадагӣ камеди шоу буромадагӣ бачаҳо баъд унҷаам як бачаҳо маҳфил ташкил кардагӣ маҳфили анамин ҳозир ҷавобон мегӯянд ҳамаҳо кати ҳамкорӣ мекунем баъд умуман дар бахши фарҳанг ман як чӣ хеле ки мегӯяд коргардон шуда кор мекунам ва бисёртар бо ҷавононе ки анамон ҳофизо мо ҳаст унҷа мо як бовар кунед як 50 кас кор мекунем ҳамон бахши фарҳанг ва анамон саҳна гузаронданаш ба саҳна монданаш қати ҳофизо кор карданаш ҳамааш яъне шумо ҳамчун коргардон бале яъне вазифадор ҳастед ки яъне саҳнаҳоро ҷобаҷо карда хатогиҳои ҳунармандоне ки мисол дар саҳна баромад мекунанд барномаи сохтан офарин Гулбаҳор ман вақте ки шуморо бори аввал дидам дар рӯи саҳна ва бениҳоят аз он ба фикр задам ман гуфтам чӣ водор намуд ин зан яъне мисол бисёриҳо комплекс мегӯянд комплекс доранд ман яъне намешавам ман калон ҳастам фарбӣ ҳастам ёки яъне хуб яъне ёки шояд чашмонам як тарафаш ин тарафа нигоҳ мекунад як тарафаш он тарафро
комплекс яъне комплекси русо мегӯянд неполноценности вале дар шумо ин чиз нест баръакс ман мебинам вақте ки шумо як зани зебо рӯи саҳна мебароед саҳна ҳам пур мешавад ва тамошобин аз он кори шумо бениҳоят баҳра мебарад худи шумо худатонро чӣ гуна ҳис мекунед рости ҳамун аксар ҳамихе будама аксар ҳамин давраи ҳамун вақти боғча мерафтам ҳамихели майдачи кулёлача будам вақте ки мактаб мерафтам ҳамихе майдачи кулёлача будам рости магазинобам умуман ҳама мағозаоба размери ҳама буд размери ман нест ман ба медӯзондам ҳама чиза баъд модарам мегуфтанд ки туям ҳамин апат боин шави чо мекунад либосҳои ҳамуна мепӯштӣ мегуфтанда баъд маҷбур медӯзондам ман ба ҳама чиза баъд аз ҳамин хурдим рости чихел буд ҳамихел фарбичаи майдачаи кулёлача будам ҳамихе рафт неки комплексам набуд намедонам барои чӣ ман метонистам брюк пошам метонистам спортивка пошам мехостам юбкаи калта мепоштам куртаи дароз ман умуман фикр намекардам ки ман ба чӣ хел мешавад ман ба мезиям ҳама чӣ мегӯяд ҳама чӣ фикр мекунад гуфти як хел вақт русо ки мне было мнение одамое ки мана мебинанд ягон чӣ мегӯянд да лампочки беҳтарин яъне ана ҳамин аст бурди шумо бале ҳар як одам аввал бояд ҳамун худаш чӣ хеле ки ҳаст худашро дӯст дорад вақте ки худоша мебинаду дар оина мегӯяд ки ман ҳама зебо ман ҳама хуштача ман ҳама навзакча мегӯяду ҳамун чизоша худаш барои худаш маъқулаша мепӯшаду мебурояд мегӯяд ки ҳамун комплекс нест мешавад вообще умуман комплекс чизи ганда аст бале рост мегӯед дуруст мегӯед ман барое ки бисёр вақтҳо мебинам мушоҳида мекунам одамоне ҳастанд ки бигзор онҳо шахсиятам набошанд яъне чеҳраи шинохта набошанд вале дар ҳаёт дӯстони ман ҳастанд ва ҳис карда мешавад ки чӣ қадар онҳо комплекс доранд яъне аз як гӯям ана ҳамон фарбегишон аз як ман намедонам як безебияшон аз ин нороҳат мешаванд вале ман фақат мегӯям агар қалбат пок бошад яъне рафторои пок кунӣ кирдори пок кунӣ сухане негӯӣ то аз ҳама зеботарин инсон мешавӣ ва азизонам оне ки гулбаҳорҷон гуфтанд дар ҳақиқат ман бениҳоят гулбаҳори азизамро дӯст медорам чун як ҳафтаи тӯлонӣ ки дар вилояти суғд будам дар шаҳри гулистон ва бо гулбаҳори азиз қариб ҳар бегоҳ даъватӣ будем ва дар ифтори азизамон иштирок мекардем аз суханрониашу аз ана ҳамин рафтораш ҳаловат мебурдам ва медидам чӣ гуна мардум ӯро дӯст медорад истиқболаш мегирад ва ана ҳамин хоксорӣ ва ана ҳамин меҳру муҳаббати гулбаҳор аст ки дар ҳақиқат мо бениҳоят сахт ҳурмату эҳтиромаш мекунем ва дар қалби мо фақат ҳаст гулбаҳорҷон саволе доштам оиди яъне кумири шумо дар ҳаҷв ягона кумири ман дар ҳаҷ шоҳи ҳаҷ ягона одаме ки ана ҳамин дили ман ба ҳамин ҳаҷ ва ҷо кардаги асосгузори ана ҳамин имрӯза санъати ман убайдулло раҷабов ҳастанд убайдулло раҷабов бале бениҳоят дӯсташон медоштам медорам ва бояд дӯст дошт шумо мехоҳед ки бо убайдулло раҷабов дар як саҳна ягон саҳнаи ҳаҷвиро офаред кошки ҳамихе мешид албатта ман ин орзуи манго хато намекунам бо писарашон албатта мо якҷоя шаҳрзод раҷабов бале дӯстӣ дорем гуфтугӯ дорем ва чандта баромад кардагиам бо шаҳрзодҷон ки бо устод бисёри вақт падари ман мегӯям шумо дадаҷони ман мегӯям вакса бисёр дӯст медорам ва медонам ки устод марам дӯст медоранд ва ман рости маҳайдача будам он вақто модарам вақти дар универмагии калони шаҳри испара кор мекарданд бо гастрол устод мерафтанд ва ба хонаи мо меҳмон шудагиам ман якумин бор омада ба душанбе вақте ки ҳамун ҳоли нав ҳамун вақтҳои бостону ҳаҷни ҳозир ҷавобон командамо буд ба душанбе сафар кардагим ман наздашон ба давида рафта гуфтем ки шумо нашинохтида ва гуфтанд не нашинохтам ман шумои бачам шумо хони ман бо омада шумо костюм гирифта рафтагӣ будед
من майдача будам гуфтам. من خیلی خودم رو ناز کردم ای بچه جان ای تا حاضر من خیلی بچه جان گفتگام از من استاد من فقط همون چیوشو تماشا میکردم و فقط همون کسا تقلید میکردم در خانه. میبخشید یک خواهش داشتم شما میتوانید خود همون کسا تقلید کنید امکانش هست؟ ها چه ولی یک پارچه احمد دوست می داشتیم فقط نقش همون رو بازی میکردیم این زنی آهنین و قاچقارما که من بازی میکردم دادرچه همون معلم بازی میکرد خونه به وقتی که مهمان میامد و یک اپای خود رحمتی بودم و یا علامت خونه بازی میکردم و فقط من بستم ستوبه میشنوندم پیش مهمانای بازی میکردم اینجا اگر سوزی دلم رو دست گفته سر میکردم خمری گفتم با میخوام بسیار من نقشتونم خیلی ناز میدیم بازی میکردیم راستی گفت بنیاد دوست میدارم استاد در حقیقت حجوی استاد عبیدالله رجبوف بنیاد شیرین است نوتکرار است و در حقیقت شوی حجوی تاجیکستان هستند. گلبهار جان ما در برنامه خود یک دو بخش داریم. حاضر ما در گوش شما نواشنیک مونده یک موسیقی رو مونده بلند میکنیم. شما رقص میکنید؟ نه عزیزم من رقص نمیکنم. من با شما سوال من رقص نمیکنم. خود رقص کنید. من با شما سوال میدهم شما با سوالهای من ها یا نه جواب میگویید. ولی شما سوالهای من رو نمیشنوید. این بخش یکم است. بخش دوم نه بخش دومش باشد سوالهای منطقی. یعنی من سوالهای منطقی به شما می‌دم و شما با آنها باید با پورگی خوب فکر کرده جواب دید. شما همینش عذاب ده. شما این بخش‌ها رو قبول دارید؟ خیلی مجبور آمدیم کاکو. آمدیم قبول کردن نکردن یگان چی ندارد. با سوال‌های ما درست جواب میگویید؟ شما ها گوید یا نه؟ ها. با سوال‌های ما درست جواب میگویید؟ ها. میگویم دختران دل ندارن. شما هم دل ندارید؟ یا ها یا نه گفتن نکنه؟ ها. راست است که شما با مثل لیلا عاشق هستید؟ نه؟ نه؟ آفرین. شما زنی بدرشک هستید گلبهار جان؟ ها. مخلصانتان رو زیاد دوست می‌دارید؟ خوشلا گازید من خونم علامتون. مخلصانتان رو زیاد دوست می‌دارید؟ ها. آفرین. شما میدونید که به نهایت زیبا و خوشرو هستید؟ ها. شما باری هم یگان کس رو فریب کردگی هستید؟ ها. راست است که شما به نهایت پول زیاد دارید؟ یا با دیگه. راست است که شما به نهایت پول زیاد دارید؟ نه. بگوید گلبهار شما رو بسیار استفاده میبرند در رکلام؟ ها. از اونی که شما رو استفاده میبرند آنها درآمد زیاد میگیرند؟ ها. شما شوهرتون رو دوست میدارید؟ ها. باره هم فریب کردگی هستید شوهرتون رو؟ ها؟ شوهرم؟ شما همه میفهمید کو؟ آخه علامتون خوانداست هم شوهرتون نگفتید. نمیدونم چی گفتید شوهرتون رو دوست میدارید میگفتید ها. در حیاتتون باره هم کسی رو دوست داشتگی هستید؟ نه. شما یک تا فرزند دارید؟ نه دیگه چی؟ شما یک تا فرزند دارید؟ ها. فرزند شما گپ درو است؟ نه.
душанбе хуб аст ё хуҷанд? душанбе. душанбе. хуб шумо ба ҳамаи саволҳои мо хуб ҷавоб додед Гулбаҳорҷон. ман албатта хондам, медонӣ чӣ ба? ман фаҳмидам. ҳамсоям буд ва хеле гум буданда вая. Аллабаш бисёри мехонд, гам мезидам ва мекардам. Гам мезидам, бисёри аълаб ёд гирифтам. Анча фоида карозе. инак мегузарем ба бахши дуюм, яъне саволҳои мантиқӣ ва Гулбаҳорҷон ба ин саволҳо мантиқан бояд дуруст ҷавоб диҳад. ҳаракат шумо омода ҳастед? омода ҳастам. хоб хурус худашро парранда гуфта номгирӣ карда метавонад? 50/50. чӣ хел? аслан вай қанот дорад ку, лекин парида наметавонад. лекин хурус ҷой мезанада, овоз дорада. Паррандаҳоям яхе вақта овозашон зиркамин товус мо маъқул. Ганда хушро, ганда зебо товус. Лекин овоз бенд. овозаш безеб. овоз безеб. ҳамин саволи ман ба шумо акнун дуруст ҷавоб диҳед Гулбаҳор. хурус худашро парранда гуфта номгирӣ карда метавонад? метавонад. 50/50. яъне хел савол дуда намешавад? не ё ҳа ё не? метавонад. метавонад. хоб. не барои он ки вай имконияти талаффузи суханҳои одамиро надорад. акун фаҳмидед? мантиқ дар куҷо будааст? хуб, саволи дуюм. чист оне ки надорад дарозӣ, чуқурӣ, васегӣ, баландӣ, лек метавонад онро чен кард? ин ҷавобаш абвг нестан хеле? ин ду то ҷавоб дорад. ман абв гуфта наметавонам. ҷавоб дорад. мо бисёр ҳатто медонед як ҷумлаашро талаффуз мекунем бисёр зиёд вақтҳо. чист оне ки надорад дарозӣ, чуқурӣ, васегӣ, баландӣ, лек метавон онро чен кард. лек метавон онро чен кард. бадани мо чӣ дорад? ман ба шумо хай кӯмак кунам. бадани мо вуҷуд дорад, бале. аммо вақте ки мо яъне сухан мегӯем. не сухан не, бадан намон нафас мекашем. не, роҳи нафас каши дигар аст. вақте ки мерасӣ гармӣ ҳис мекунӣ, яъне ин баланд шуданаш мумкин, паст шуданаш мумкин. давление не, давление фишор. раҳмат ба шумо. ҳарорат. ман ба шумо кӯмак кардам. вақт ё ҳарорат. хуб, саволи се. чист оне ки аз замин бедушворӣ мебардорӣ вале дур партофта наметавонӣ? ман ҳама шеъриам зӯрнам. аз замин нонрезаҳоро чида мемолам ба чашмаку. ин не? чист он чизе ки аз замин бедушворӣ мебардорӣ вале дур партофта наметавонӣ? бениҳоят сабук аст. хок, рек. не? аз замин мебардорӣ. хок, рек вай сабукам нест охе. дур ба пафта наметавонӣ. дур ба партофта наметавонӣ. вай метавонӣ ку. куҷо дур ба пафта наметавонӣ? кашчишмо намебед. шамоли сах шавад. вай ҳамтури як гиридам патен баша шутомани. хел не ҳозир. так. аз замин мебардорӣ. дур ба партофта наметавонӣ. аз замин бедушворӣ мебардорӣ вале дур партофта наметавонӣ. ва бениҳоят сабук аст. ҳаво? не, ҳаворо мо чӣ хел метавонем аз замин бардорем? не. рост гуфтед. ҳава шеъри гуфтед, ман то намебудам.
медонед вайро бисёртар мо дар дасти кӯдакҳо ҳам мебинем. Вай бисёртар истифода мебаранд вақте ки ягон корхонаи нав кушода шавад, презентатсия мекунанд. Ман ба шумо ана не ба сабуки мебардориму дур ба парафта наметонем. не вай дур ба намепарад. Чӣ ба аз замин мебардорим мо вая? Чӣ ба аз замин мебардорим? Чунки вай замин намеистад. Аз замин намебурода вай аз замин ҳамеха гирия ҳам дур партофта наметавон. Вай бениҳоят сабук аст. ҳаводор ягон чиз. Пуфак? Раҳмат. Пуфак. Офарин Гулбаҳорҷон. Балин, саволои мантиқӣ. Дар деги аз ҳама калонтарини дунё чиз даромада наметавонад. Ва оши яктонагӣ каранку. Дирас. Ҳамхи ҷош зада буромад. Ана. Дар деги аз ҳама калонтарини дунё чиз даромада наметавонад. Чӣ даромада наметавонад? Чӣ аст? Чӣ аст? Риск. Не, дар деги аз ҳама калонтарини дунё чӣ даромада наметавонад? Яъне ҳар гӯем дег дорад, ана баъд гӯем он яхе вақто дег калон майда хонаба хӯрок мепазам мегӯям ки ба фикрам одам бисёру намерасад гуфта мекунам дама ба мегӯям эй худо ризқиша метиҳад ҳамашма мегӯям чунки шуд расид ани худо метиҳам гуфта ба мехе кушта додам мегирам ҳама ба мерасад давай значит нормально. Вай чӣ аст ки дар деги аз ҳама калонтарини дунё чӣ даромада наметавонад? Яъне бубинед вақте ки шумо ҳозир дег гуфтед авқот мекунам, вақте авқот пухтам ба ман чӣ қати вайро ёрдамчиам нестам. осон аст, сабук аст. Сабук? Бале, сабук аст ин. Яъне дар деги дунё? Дар деги дунё. Дар деги аз ҳама калонтарини дунё чӣ даромада наметавонад? Даромада? Сарпӯш? Ахи. Сарпӯш аша? Сарпӯш. Охи яхе вақто сарпӯш ман даром ба медарод. Вай сарпӯши мо значит майда будааст да? Значит дегам калона? Аҳа, дегатон калон сарпӯш. Деги ман калон сарпӯшам медарод ҳама дамлама мекунам ку вақте ки дамлама сарпӯш сахт махтам мекунам бошма бо сам мемонам. Нормально медарод да даром ба. Се сароянда бо диққат гӯш кунед. Се сароянда соҳиби акае буданд ки номаш Алишер буд. Вале Алишер бародар надошт. Магар ҳамин хел ҳам мешудааст? Так. Саволотоно ки тавгирги. Ман ба корам ай. Рӯ баротон штагӣ кун. Калтка мехӯрад аз бадсиям. Бай аллакай гурех. Фаҳмида? Фаҳмид. Се сароянда соҳиби акае буданд ки номаш Алишер буд. Се сароянда? Вале Алишер бародар надошт. Магар ҳамин хел ҳам мешудааст? Бародар надошт чунки вай ака дошт ку. Бародар надошт. Се сароянда соҳиби акае буданд ки номаш Алишер буд. Вале Алишер бародар надошт. Магар ҳамин хел ҳам мешудааст? Мешудааст. Чӣ хел мешудааст? Шуд ҷавоб додам ку ман. Мешудааст гум тамом ге. Мешудааст, ҳамахе мешад. Яъне Алишер соҳиби се бародар се Алишер соҳиби се додар не ака не хоҳар сета хоҳараш будаги блин. Так. Кадом одами солимро аз назди духтурон бардошта мебароранд? Чӣ? Кадом одами солимро аз назди духтурон бардошта мебароранд? Кадом одами солимро аз назди духтурон бардошта мебароранд? Бардошта мебароранд. Кадом
одами солимро. Кадом одами солимро а духтурхона бароварда метавона солима вай ҳама вақт солим неку вай як вақт бардошта мебарованд. бардошта мебаро кӯдак Одами молодец. Офарин, офарин. бардошта вай касал Гудак, дуруст. дуруст Дуруст. Мардак дорад, занак надорад. так Мардак дорад, занак надорад. Чӣ надорад? занак надорад а гӯш Чӣ гӯш надорад? дорад Надорад. охи занак гӯш надорад медонӣ чӣ ма Чӣ ба? занак фақат чашм дорад Аввал чашмаш қади мебинад, а? тамом чашмаш ки муҳаббат а гӯш кар бинин ҳар ки мардука гӯш мепарад ва гӯш надорад ва бисёри занҳои ҳозира мардука а мардак наоборот вай гӯш дорад лекин чашм надорад Дуруст. ҳамихе Дуруст не ки саволи мо бош. Мехондиам? Не. хорошо Мардак дорад, занак надорад. Ман ҳатто шумо ба мана гуфтам. мардак дорад занак Надорад. дар Чӣ хел дар? агар калимаш ки дигар мардак Мардак дорад, занак надорад. чӣ будааст вай намедонам Ин ҳарф аст. Аммо кадом ҳарф? гуфтам ки мардак дар д Мард занак мардак д ку д дорад ку гуфтам дар занак д қариб ба надорад ҳамин монанд. д надорад охи Қариб ба ҳамин монанд. Ҳамон ҳарфаш не. д надорад р надорад Офарин, ҳама анамон ҳарфо Анаму ҳарфош бисёри ана ҳам нест. нагуфтаси ман Офарин. гуфтам сразу дар гуфта аку аша қош карам дем амҷба рани аз намин бисёри кас хуҷамба тарафои хуҷамба агар лаҳҷави агар гирим агар ин савол ҳозир хуҷамба шумо додашед ку ман хуҷанди ку аслаш бигирем вилояти сухт ани мо унҷа ба мардак гуфта гам намезананд маддак мегӯям унҷа ҳам ба ман сали вайтар шудам унҷа маддак унҷа лаҳҷави ки дигирим агар бисёртар тарафои ҳамин исфарабаю тарафои дигар районҳо аку хуҷам фақат маддак мегӯяд наки тарафои дигаро ба мардак мегӯям ҳам ба ман гуфтам ки дар Офарин. Офарин Гулбахорҷон. Хай, дар об ҳаст, вале тар нест. асоси бомади Дар об ҳаст, вале тар нест. дар об ҳаст вале тар нест Мо ҳатто дар оина мебинем гоҳе. охе ман аз худам дидастим ҷа Яъне чӣ? симо Ба монанди ҳамин. Афт. Яъне ана ҳамун симо намуд ин ҳам ҳамун ҷавоби ҳамин савол. Бале, ҷавоби ҳамин савол аст. симо май мебинӣ симои Хуб, худро Гулбахорҷон, ташаккур барои тамом шуд Тамом шуд. Тамом шуд ва ман пулаш канем пулаш мешавад ками сабр кунед. Мо пул намедем, мо туҳфа мекунем, туҳфаи идона. бисёри кас вақти концертҳо мегӯяд ки вақти душанбе бимегӯям мухлисо занг мезанам ки Гулбахорҷон шумо концерт мондастед мо концертатон ба якта гулдастаи калон гирифта мебарем мегуфтанда ба ма хусам мешудам гулдаста баъд як рӯз ҳам падзем ки назди сумкати гузашта ҳамон тарафои гулоба рафта пурсидам ҳамин қадар гулои душанбе қимат будааст инҷа Бале, қимат. қимате ки қимат Бениҳоят. баъд аз ҳамун нархҳои ҳамун гулои дидан ҳозир мухлисо занг мезананд ку мо Шумо гуфтед конверт. ман мегӯям ки ман ба гул набиёред Ман ба ман ба конверт. пул биёред ҳамун гулро мехаридам нахаридам ҳамун гулро Рост мегӯед. Медонед, аммо гул худаш як нозукии худро дорад барои мо ҳунармандон, чунки вақте ки дар саҳна ҳастем ва бо гулу гулдастаҳо мухлисонатон мебиёянд ба истиқболи шуморо табрик асlan мекунанд. гулдасти зебо шумо фатлако бурдана беҳтараш ман дар борааш ҳеҷ чиз ҳарфе назанам. Гулбахорҷон, ташаккури зиёд.
раҳмат. дар барномаи мо иштирок кардед ва бениҳоят мо хушҳолам аз ин шудем. Саломат бошед. ва мо барои шумо як тӯҳфаи идонае дорем аз ана ҳамин диван канали шумо ана ҳамин ҳатман насиб кардагӣ бошад, яъне як барномаи дигар шавад, ин диван бар шумо тӯҳфа мешавад иншоалло. аз ҷониби ҳамин салони Эмбавуд. Саломат бошед. размерро дода равама ябро набошад. ман тӯҳфаро ба шумо тақдим карданиям аз канали Тоҷикон Груп. Гулбаҳорҷон, хуб, ин тӯҳфа аз канали Тоҷикон Груп, ин ширинӣ барои шумо ва мисли худатон ширинаки кӯлаки зебояк. ин румол барои шумо ҳадия ва ин ҷойнамоз, чун мо дар барномаи гӯем агар барномаи чеҳраи ошно ва дар моҳи шарифи рамазон ин барномаро гирифта истодаем ва ҳар меҳмони нави мо ки дар ин барнома иштирок мешавад ҳатман бо ҷойнамоз бо ҳамин шириниҳо бо ҳамин румолҳо барои занҳо алахусус истиқболаш мегирем. Саломат бошедам, раҳматои калон барои қадрдонитон. Иншоалло албатта ман ин ҷойнамозба намоза хонда шуморо дуо мекунам. Ташаккур азизам. Таспиш неста? таспиша худам ҳам мегирам. Саломат бошедам ба шумо барори кор. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Бакарҷон, шумоам бениҳоят дӯст медорам. Шумоам бонуи ҳунарӣ ки ҳама шуморо дӯст медорад ва ҳама дар вақте ки хуҷа мерафтед мегуфтанд ки вай кас муҳпайкар, вай кас ки шумо шунос ме, вай кас ки шумо баъди қасри гамон хud дугона ме шумо мегуфта мепурсидан. Ростӣ мегуфтам вай занаки аз ҳама беҳтарин ҳастанд. Инсони хуб ҳастанд ва на ҳар кас метавонад инсони хуб шуда. Барои ҳамин сиҳат саломатӣ ба шумо, умри дароз, ҳамеша саломат бошедон ва Тоҷикон Груп ба пеш ба сӯи коммунизм мегӯям. Ташаккури зиёд Гулбаҳорҷон барои ташриф овардаатон ба барномаи чеҳраи ошно. Хеле ҳам хушҳол шудем, бениҳоят шуморо дӯст медорем, самимона дӯст медорем. Новобаста аз оне ки шумо дар суғд ҳастед, мо дар Душанбе, мо аз кору фаъолияти шумо бохабар ҳастем. Саломат бошед. ва оне ки мо ман Душанбе, ман панҷшанбе шудагӣ. ҳам ту мебиём, ҳам ту мера. як қадам ра. ҳама вақт дар хизмати шумо ҳастам. Саломат бошед. Ташаккур. Инак азизонам, барномаи чеҳраи ошно хотима ёфт. ба канали Тоҷикон Груп подписатсия кунед ва аз ҳама хабарҳои мо бохабар бошед. аз чеҳраҳои шинохта, аз он азизоне ки шумо дар ин канал мебинед баҳра мебаред. боқӣ сеҳату саломат бошед. хайр.